салом мухлисони ҳамешагии канали Барса ТG. бо тозатарин хабарҳои дастаи дӯстдоштаамон навори имрӯзаро манзури шумо мегардонем, вале пеш аз он хоҳиши ҳамешагӣ ки обуна шуда лайк зари ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. барселона бозии охирини худро дар соли 2023 дар даври 18-уми ла лигаи Испания муқобили дастаи заифтарини ин мавсим Алмерия доир намуда буд ки шогирдони Хави бо як мушкилӣ тавонистанд ки бо ҳисоби 3-2 ғалабаро ба қайд гиранд. баъди он бозии расонаҳо менавиштанд ки сармураббии даста дар 15 дақиқаи танаффус тамоман асабӣ буд. ӯро бори нахуст дар чунин ҳолат дидаанд ки бо сару садои баланд ба бозингарон муроҷиат мекардааст. ана худи Хави бошад он ҳолатҳои ҳассосро чунин шарҳ дод: ман кӯшиш мекунам рӯйрост ба дигарон гапамро гӯям ва чизеро пинҳон накунам. фишор хуб аст. мо онҷо дар ҳолати ногувор будем ва фикр кардам садо баланд кардан сари вақтӣ мешавад. ягон чизи дигар не. даста маро дарк кард ва баромада характер нишон доданд. дар ҳуҷраи либоси вазкунӣ мо як оилаем. футболбозон бошанд, бозингарони касбие ки маро фаҳмиданд. бале, шояд ҳамон дод зада муроҷиат кардани Хави буд ки бачаҳоро бедор кард, вагарна муқобили аутсайдерон ҳам ноком мешуданд. ҳоло Барселона дар ҳолати бадтарини худ қарор дорад, гӯем ҳам хато намекунем ва умед ба он мебандем ки равзанаи трансферии зимистона тағйиротҳоеро ба ҷо меорад. каме болотар беҳуда қайд накардем ки даста дар ҳолати бадтарини худ қарор дорад, зеро боз хабарҳо баромаданд ки Барселонаро метавонанд аз Лигаи Чемпионҳо то 2-3 мавсим хориҷ кунанд. ба як гуфтае ин ҳама ба бесару сомонӣ дар ҳуҷҷатгузориҳои даста рабт доштааст. моҳи сентябр каталониҳо оиди даромади тозаи даста ҳисоботи ниҳоии худро пешкаш карда буд ки он 304 миллион евроро ташкил медод. дар ин ҳисобот нақшаҳои фурӯши ояндаи ҳуқуқи телевизионии барномаҳои даста ҳам илова шудааст ва УЕФА ба назар ин гуна талаботҳоро надораду барои чунин пешниҳод кардани ҳуҷҷатгузориҳо дастаро муҷозот хоҳад кард. аз тарафи дигар бошад, бошгоҳ бори аввал аст ки чунин норозигии УЕФАро шоҳид мешавад ва онҳо хатогие дар корҳои худ намебинанд. аҷибаш дар он аст ки ин гуна қарори УЕФА баъди баромадани натиҷаҳои суди аврупоӣ оиди таъсиси Суперлига ва сафед кардани Реал Мадрид ва Барселона ҳамчун таъсисдиҳандагони ин мусобиқа бароварда шудааст. яқин аст ки Чеферин ҳама корро мекунад то таъсисдиҳандагони Суперлига ва дастаҳои аъзои он ба таври максималӣ ҷазои худро гиранд. хуб, мебинем ки чӣ мешавад. бе Барселона Лигаи Чемпионҳо маъное надорад. инро бояд роҳбарияти мусобиқаи мазкур дар сари худ дошта бошанд. дӯстон, ҳама гуна хабарҳо сари вақтӣ дар телеграм-канали мо пост мешавад ки шумо метавонед ба силкаи дар описания буда даромада худро дар ҷараёни навгониҳои даста гузоред. дар Барселона оиди Жоау Феликс гуногунфикрӣ шуда истодааст. маҷалаи AS хабар медиҳад ки дар идораи варзишии даста шубҳаҳо оиди Феликсе ки иҷора аз Атлетико омадааст пайдо шудааст. сабабаш бошад дар ноустуворӣ ва натиҷаҳои начандон дилхоҳ нишон додани ӯ дар майдон аст. Хави дар схемаи худ боз як нимҳимоятгарро илова кардан мехоҳад ва он ҳам бошад бо истифода аз Феликс, вале дар умум оиди харидани пурраи бузингар боварии комил дидан намешавад. Лапорта бошад баръакс, ба Жоау боварӣ дорад ва ӯро нигоҳ доштан мехоҳад. ана агар ба натиҷаҳои Феликси 24-сола нигарем, то ин дам дар 15 бозии даста 3 гол задаасту халос. ҷароҳати Гави сабаб шудааст ки дар Каталония ба ҷустуҷӯи нимҳимоятгари ҷадид ва ҷойгузини ӯ бароянд. Адриен Рабио дар радари Барселона боқӣ мемонад ва метавонад холигии пас аз ҷароҳати Гави ба вуҷуд омадаро пур кунад ки дар натиҷа Гави боқимондаи мавсимро аз даст медиҳад. Барса дар ҷустуҷӯи ивазкунандаи нимҳимоятгари худ аст ва якчанд бузингаронро баррасӣ мекунад. тибқи маълумоти футболи Италия, Барселона интихоби худро бо 2 бозингари собиқи ПСЖ пурсохта истодааст ки яке аз онҳо Адриен Рабио мебошад. футболбози дигар дар шортлисти даста Марко Верати. Рабио бо Ювентус шартнома дорад ки тобистон ба охир мерасад, аммо дастаи итолиёвӣ ният надорад ки аз нимҳимоятгари худ ҷудо шавад ва дар моҳи январ ӯ дар бозори трансферӣ нахоҳад буд. Марко Верати бошад дар оғози мавсим аз Аврупо рафта ба Қатар кӯчид ки дар онҷо дар сафи Ал-Арабӣ бозӣ мекунад. бозгашти ӯ ба футболи Аврупо ростӣ каме шубҳанок аст.
ба фикри шумо кадом вариант хубтар барои иваз кардани гави мебошад? Ё агар варианти худро доред, пас дар комментария қайд намуда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.